мисоли 149 низ аз формулаи дар шарти масалан мегӯяд ки масалан қув ҳаст, ҷараён ҳаст, вақт ҳаст, шумо бояд чиро маълум кунем? Шиддатро маълум кунем, яки шиддати электрии манбаъ чӣ қадар аст. Хай мисли мисоли пештара шумо бояд аз ҳамон формула фақат чиро маълум кунед? Шиддатро маълум кунед. Яъне ки бинед мисоли пештара аз формула бояд чиро маълум кунед? Шиддатро маълум кунед. Хай 150 айнан мисли ҳамин мисол мешавад. Шарти масалан мегӯяд ки дар чанд дақиқа шумо бояд аз ҳамон формула чиро маълум кунед? Вақтро маълум кунед. Аз формула пешина ҳамаш аз рӯи ҳамин формула. Q баробари U зарби G зарби T вақтро бояд маълум кунед. Хай давомаш 151 доир ба мисолҳое ки қонуни Фарадей аст. Қонуни Фарадей. ҳангоми электролизи маҳлули синки SO4 дар муддати вақти 100 сония дар катод рӯҳи массааш 34 грамм ҷудо мешавад, 34 мг қувваи ҷараёнро дар занҷир муайян кунед. Эквиваленти электрохимиявии 0.34 мг тақсими кулон қабул кунед. Хай ҷавобро бо ампер нависед. Формула қонуни якуми Фарадей M баробар KGT. мо агар аз ҳамин ҷо маълум кунем ҷараёнро агар ёбем KT поён меравад, масса дар боло мемонад. Хай массаро агар мо бинем, масса чанд? 34 мг. 34 мг тақсими К чанд? К 0,34 мг. Ин низ воидаш бо шуда аст. Бинед милиграмм кулон аст дар шарт масъала. Ба ин хотир ман милиграмм нависам ки фаҳмед ки масалан мо милиграммро бо грамм нагардонем, бо килограмм нагардонем. Аз рӯи қоида агар гирем бояд мо массаро бо килограмм гардонем. Лекин дар ҷо чӣ метавонем ки нагардонем, бо хотире ки ихтисор мешаванд. Зарби хай дар чанд сония мегӯяд? Дар 100 сония мегӯяд. Милиграмм бо милиграмм ихтисор шуд. Хай 0,34 зарби 100 34 мешавад. 34 бо 34 ихтисор мешавад. Дар якҷоягӣ ҷавоб чанд мешавад? 1 ампер мешавад. Яъне ҷавоб чанд? 1 ампер. Хайр, мисоли 152 мегӯяд ки дарси нусхаи пайвасти зарфи электронитӣ нишон дода шудааст. Даъваки риёсатро ба кадом нуқта кучонем, то ки дар муддати вақти муайян ҳангоми электролиз дар катод миқдори зиёдтари металл ҷо шавад. Миқдори чӣ? Миқдори зиёдтари металл. Хайр, барое ки миқдори зиёдтари металл ҷудо шавад, ба мо ҷараёни чӣ гуна лозим аст? Ҷараёни зиёд. Ана барое ки ҷараёнро зиёд кунем, мо бояд муқоиматро чӣ кор кунем? Муқоиматро кам кунем. Муқоиматро чӣ? Кам кунем. Хайр, даъваки риёсатро яъне ки тарафи камшавӣ барем. Рақами чанд? Рақами 1. 153 ва 154 мисли чӣ хеле ки масалан мо мисоли 151-ро кор кардем аз рӯи формула қонуни Фарадей, айнан ҳамин гуна кор мекунед. яъне ки аз мисоли 153 шумо аз ҳамин формула M баробари KGT бояд ёбед массаро, ҳамон масса меистад, массаро меёбед. Ва аз 154 бошад, дар шарти масалан мегӯяд ки аз ҳамин ҷо бояд шумо чиро маълум кунед? Вақтро маълум кунед. яъне ки вақтро аз ҳамин ҷо шумо меёбед. Хайр, давомаш 155 масъала доир ба қисмати магнитизм сар мешаванд. яъне ки дар майдони магнитии индуксияш 0,2 тесла ба нуқили дарозияш 1 метр чӣ қадар қувва таъсир мекунад? Қувваи ҷарони аз нуқил ҷоро буда ба 10 ампер баробар мешавад. Хайр, дар шарти масъала мегӯяд ки чӣ қадар қувва таъсир мекунад. Дар шарти масъала ҳаст индуксия, дарозии нуқил, ҷараён ва қувва мепурсад. яъне ки чӣ қадар қувва таъсир мекунад. Барои мо формула дорем, формулаи қувваи ампери, яъне ки индуксия зарби ҷараён зарби дарозии нуқил. Хай, индуксия мо ба чанд баробар аст? Ба 0,10 2 баробар аст. Хай, ҷараёни мо ба чанд баробар аст? Ба 10 баробар аст. ва дарозӣ ба 1 баробар аст. Хай, 0,10 2ро агар мо зарби 10 кунем, яъне ки аз ҳамин ҷо 0 бо 0 ихтисор кунем, ҷавоб мешавад чанд ньютон? 2 ньютон. ҷавоб мешавад 2 ньютон. қувваи электроҳайдгани индуксия дар рамкаи росткунҷа вобаста ба вақт мувофиқи модулаи ҳамин тағйир меёбад. Амплитудаи қеҳи индуксияро муайян кунед. яъне ки мо бояд аз ҳамин ҷо модулаи умумиро донем чӣ гуна мешавад. Модулаи умумӣ эпсилон баробари эпсилони максималӣ косинуси омега т. бинед дар шарти масалан бисад ки амплитудаи қеҳро маълум кунед. яъне ки амплитудаи чӣ? Қеҳи максималӣ. қеҳи максималӣ дар ҳамин ҷо дар куҷо ҷойгир аст? яъне ки дар рости 50. ина формула ҳаст. Эпсилон баробари эпсилони максималӣ косинуси омега т. Косинус синус нависдан аз график вобаста ёрад. масалан агар график боша мо хубтар маълум карда метавонем. хай, ҷавоб чанд мешавад? ҷавоб мешавад 50 волт. шарти масъала дошта дар контури индуктивияташ 20 миллиҳенри, сели магнитӣ 200 милливебер аст. қувваи ҷараён дар контур чӣ қадар аст? мо формула дорем. сели магнитӣ F баробар LG. хай, мо агар аз ин ҷо ёбем ҷараёнро, яъне ки ҷараён баробари L поён меравад, F дар боло. хай, F ба чанд баробар аст? Ба 200 милливебер тақсими 220 миллиҳенри, яъне ки 20 чӣ? 20 миллиҳенри. 200 тақсими 20 чанд мешавад? 10 ампер. барои чӣ миллиро нагардонем ба системаси? ба хотире ки ҷавобро агар нагардонем ҷавоб мебурад. яъне ки ҷавобро бо ампер нависед, ҷавоб чанд ампер мешавад? 10 ампер мешавад. хайр, давомаш. қувваи ҷараён дар контур индуктивияташ 0,1 миллиҳенри ба 20 ампер баробар аст. сели магнитиро дар контур
муайян кунед. Ҷавобро бо чӣ? Бо милли вебер нависед. бинед F баробар LG. L ба чанд баробар аст? Ба 0,1 милли Хенри зарби 20 зарб кунем, агар ихтисор кунем ҷавоб мешавад 2 милли вебер. яъне ки ҷавобро бо чӣ бовардем? Ҷавобро бо милли вебер вақтире ки миллиро мо дар инҷо нагардем. ҷавоб мешавад чӣ? 2 милли вебер. 159 барои шумо мустақилона мешавад аз айнан ранги мисоли болотар. 160 мегӯяд ки дар расм графику бастагии тағйирёбии қ аз вақт нишон доштааст, дар чанд миллисония аз оғози пайдоиши лапиш як лапиши пурраи қ мешуда мешавад. ин мисол мо аз рӯи қонуни 4 амплитуда баробар аст ба як лапиш кор мекардем. яъне ки мо агар 4 то амплитуда кунем ба чанд лапиши баробар мешавад? Ба як лапиши баробар мешавад. хай дар чанд миллисония аз оғози пайдоиш хай лапиши пурраи қ мешуда мешавад. як лапиши пурраи қ. бинед 1 то 2 то 3 то 4 то ҳаминҷо 4 амплитуда шуд. чанд лапиш шуд? як лапиш шуд. мо нигоҳ мекунем ки байни 35 чанд меистад? 4 меистад. ба ҳамин хотир вақти ҳамин ба чанд миллисония баробар шудааст? Ба 4 миллисония баробар шудааст. яъне чанд миллисония? 4 миллисония. 161 мегӯяд ки амплитудаи лапиши шиддатро маълум кунед. барои ҳамин мо бояд формуларо донем. формулаи умумиро у баробар уи максималӣ косинуси омега т. бинед хай дар инҷо пеш аз косинус рақами 3 аст. дар инҷо пеш аз косинус амплитудаи шиддат, яъне ки амплитудаи шиддат ба чанд баробар аст? Ба 3 волт баробар аст. 162 ҳамин мисолро баръакс меписад. адади лапишҳои қро дар 8 миллисония аз оғози пайдоиш ҳаракат маълум кунед. бинед дар 8 миллисония мо бояд ёбем байни 7 то 9 меистад 8 миллисония. то ҳаминҷо аз ҳаминҷо то ҳаминҷо бояд ҳисоб кунем ки чанд лапиш шуд? 1 2 3 4 4 та амплитуда як лапиш шуд ва 1 2 3 4 дар инҷо шуд чандум лапиш? дуюм лапиш, яъне ки чанд то? 2 лапиш кардааст. 163 мавҷи электромагнитӣ тахминан бо суръати 3 зарби дараҷаи 8 паҳн мешавад. пас аз чанд вақт сигнали электрикӣ дар душанбе фиристода мешавад, агар масофа хати нақли энергия 3 зарби дараҷаи 5 бошад. аз ҳамон формаи суръат вақтро агар меёфтем t баробар s тақсими чӣ мешуд? Тақсими v. яъне ки масофа 3 зарби 10 дараҷаи 5 хай вақт бошад ба чанд? Вақт бошад ба 3 зарби 10 дараҷаи 8. ихтисор кунем, агар 5 ба 8 агар ихтисор шавад 3 дар поён мемонад. агар ҳамин 3ро мо боло барем чӣ мешавад? 10 дараҷаи минус 3 мешавад. 10 дараҷаи минус 3 сония агар миллисония қад гардонем чанд мешавад? 1 миллисония мешавад. яъне ки ҷавоб баровардаи мо бояд чанд шавад? 1 миллисония. ҷавобро мегӯяд бо чӣ нависед? Бо миллисония гуфт. 164 коэффициент трансформатораш ба 4 адади печакҳои симпеч якум трансформатор 800 баробар аст. симпеч дуюм трансформатор чӣ қадар мебошад? мо барои мисол кор кардан бояд аз рӯи формаи коэффициент трансформатор k баробари n1 тақсими n2 мо бояд чиро маълум кунем? ҳамин n2ро маълум кунем. n2ро агар мо ёбем хай n1 тақсими k 800 тақсими 4 баробар мешавад ба чанд? Ба 200, яъне ки чанд то печак доштааст? 200 печак доштааст. 165 тараф якчанд та формааш доир ба ҳамин формаи масалан 165 аз рӯи формаи басуман мепурсад ню баробари 1 тақсими t калон. ню баробари чӣ? 1 тақсими t калон. хай дар инҷо якро агар мо нависем тақсими t калон ба чанд баробар аст? Ба 0,1001 тақсим кунем, агар 3 то 0 хат занем боло барем ҷавоб мешавад 1000 ҳерц. чанд мешавад ҷавоб? ҷавобро бо ҳерц нависед, яъне ки 1000. хай 160 барои шумо мешавад мустақилона, чунки шумо бояд дар инҷо чиро маълум кунед? айнан мисли ҳамин формула, фақат ки чиро маълум мекунед? яъне ки давро аз ҳамонҷо давро меёбед. 167 мегӯяд басомат гардишро муайян кунед. вақтро додааст, адади гардишро низ додааст. формаи басомат дигараш n тақсими t, яъне ки n-аш баробар аст ба 500 ва t ба чанд баробар аст? Ба 10. ихтисор кунем, агар ҷавоб чанд мешавад? ҷавоб мешавад 50 ҳерц. чанд ҳерц мешавад? 50 ҳерц. хайр, давомаш. даври лапиши электромагнитӣ дар вакуум ба ҳамин баробар аст. даври лапиш мегӯяд ки басомаде ки 10 дараҷаи 4 ҳерц аст ёбед. хай мисоли 168 69 мисоли 170 ва 71 ҳамашон аз рӯи як формула, яъне ки пештара гуфта будем формуларо. аз ҳамин ё ин ки формулаи t баробари 1 тақсими ню кор мешаванд, ё ин ки ню баробари 1 тақсими t калон. ин мисоло барои шумо мустақилона мешавад, яъне ки ҳамаш аз ҳамон формула берун намешавад, ба ҳамон формула кор мекунед. хайр, давомаш. фақат ки бояд шумо чиро ба назар гиред? Микросонияро бояд ёд гиред гардонашро. микросония мегӯяд. дар инҷо ҷавобро хай бо ҳерц, дар инҷо ҷавобро мегӯяд ки боз бо наносония нависед. ино бояд шумо донед. яъне ки микро, ҳамин пешванди микро 10 дараҷаи минус 6 ва нано бошад 10 дараҷаи чанд? 10 дараҷаи минуси 9 мебошад.
خیر مثال دومش بسامد افکنشات رو یابید که خیر درازی موجش 10 درجه - 6 است. سرعت افکنشات رو 3 ضرب 10 درجه 8 متر ثانیه قبول کنید. خیر یعنی که سوالهای دایر به چی؟ دایر به قسمت اپتیکای کوانتی میشود. کدام قسمت اپتیکای کوانتی. یعنی که ما باید چرا ممکن بسامد افکنشات معلوم کنیم. خیر بسامد فرمای ما داریم 3 برابر لامدا ضرب نیو. اگر ما بسامد رو یابیم لامدا پایین میرود 3 در بالا میاد. 3 ضرب 10 درجه 8 تقسیم لامدا چند است؟ 10 درجه مینوس 6. خیر ما اگر نکار کنیم 3 درجهش میستد. ببینید 10 درجه 8 است مینوس 6 بالا چند میشود؟ 10 درجه 14 میشود. جواب ما 3 ضرب 10 درجه 14 هرتز بر اومد، لیکن جواب خیلی کلان است کو. برای همون میگه که جواب رو با چی هست؟ با ترا هرتز نیست. یعنی که یک تا پیشوندی که ما داریم ترا نام دارد. ترا 10 درجه چند است؟ 10 درجه 12 است. یعنی که برای همین 14 رو ما 12 کنیم 2 تا 0 رو در برابر 3 نویسیم. یعنی که 3 رو در برابر 2 تا 0 نویسیم درجه چند میشه؟ 12 میشود. درجه 12 چی رو میدهد؟ ترا. یعنی که چند میشود؟ ترا هرتز میشود. خیر 173 یعنی که جواب آن چند رو اومد؟ 300 ترا هرتز. 173 ما باید در همین مثال چی رو معلوم کنیم؟ انا بسامد رو معلوم کنیم. در شرط مثلا میگه بسامد افکنشات رو یابید. اگر کاری برآورد همین قدر و بسامد افکنشات به این قدر برابر باشد. خیر ما چیکار میکنیم؟ ما باید معلوم کنیم بسامد رو. فرمای کاری برآورد میشود h ضرب نیو. بسامد رو اگر یابیم h پایین میرود کاری برآورد در بالا. کاری برآورد ما در شرط مثلا 13 و از 10 2 ضرب 10 درجه مینوس 19. خیر یعنی که چند گفتیم 13 ضرب 10 درجه مینوس 19 13 از 10 2 ضرب مینوس 19 تقسیم دومی پلان 6 از 10 6 6 از 10 6 ضرب 10 درجه مینوس 34. خیر ما اگر رو نویسیم اختصار کنیم اگر دو تاگی میرسد مینوس 34 رو بالا بریم اگر چند میشه پلس 34. از 34 گیریم 19 رو 2 رو برآوردیم در اینجا از 34 19 رو گیریم چند میشه 10 درجه 15 میشه. ما 2 ضرب 10 درجه 15 هرتز برآوردیم، لیکن جواب رو با چی میپرسد؟ باز میگوید که با چی گردونید؟ با ترا هرتز گردونید. یعنی جواب رو با چی؟ با ترا هرتز گردونیم. ما چیکار میکنیم؟ 15 رو برای که 12 کنیم 3 تا 0 رو کم میکنیم. یعنی که 3 تا 0 رو در برابر 2 می‌نویسیم 3 تا 0 و درجهمون چی میشه؟ ترا هرتز میشه. خیر جواب ما اکنون برآمد با چند؟ با ترا هرتز. 2000 ترا هرتز. مثال 174 میگه که درازی موج افکنشات رو معلوم کنید. از همین فرمولی که ما پیشتر نوشتیم برای شما نمونه میشود. یعنی فرمول شما باید چی رو معلوم کنید؟ درازی رو معلوم کنید. از همون فرمول بسامد رفتین شما فقط باید چی رو؟ درازی رو معلوم کنید. مثال 175 نیز برای شما نمونه میشود. مثل 173 شما باید چی رو معلوم کنید؟ همون بسامد رو معلوم کنید. دومش 176 خیر مثال 176 میگه که سلی روشنایی 4 لومز با سطح مساحتش 100 سانتی متر میفته. روشنی سطح چقدر میباشد؟ خیر سلی روشنایی هست، مساحت هست، چی رو میپرسد؟ روشنی فرمول داریم ی برابر ف تقسیم اس. ف در شرط مثلا چند است؟ 4 لومن تقسیم ما باید چی رو گردونده بتونیم؟ خیر سانتی متر کوادراتی رو باید بتونیم گردونه. سانتی متر کوادراتی رو اگر گردونیم 100 ضرب 10 درجه سانتی خودش مینوس 2 در کوادرات مینوس 4. ما 2 تا 0 رو میتونیم اختصار کنیم درجه چند نویسیم؟ مینوس 2 نویسیم برای آسان شدن. یعنی 100 سانتی متر کوادراتی برابر است با چند؟ با 10 درجه مینوس 2 متر کوادراتی. یعنی تقسیم 10 درجه مینوس 2 رو بالا بریم پلس میشه. یعنی که در برش 2 تا 0 دیگه میشه 400 لوکس. یعنی که جواب برآورده ما یعنی که روشنی رو یافتیم با چند برابر شد؟ با 400 لوکس برابر شد. خیر مثال 177 نیز روشنی میپرسد. یعنی که ما باید روشنی رو معلوم کنیم از روی قوه روشنایی و چی و مسافه. خیر قوه روشنی یک تا فرمول دیگر دارد. G تقسیم R کوادرات. G چند است؟ 80 تقسیم R با چند برابر است؟ با 4. یعنی که 4 در کوادرات. 80 تقسیم 16 چند میشد؟ 5 لوکس میشد. یعنی جواب برآورده ما با چند برابر شد؟ با 5 لوکس برابر شد. کلانکنی لنز رو یابید. این مثال رو انا از روی فرمول کلانکنی G برابر F تقسیم D. خیر F با چند برابر است؟ با 4 برابر است. تقسیم 2 با چند برابر شد؟ با 2 برابر شد. یعنی کلانکنی ما با چند برابر شد؟ با 2 برابر شد. خیر مثال 179 میگه که نگاره предмет رو در پیش لینزه سمون در پیش لینزه چی؟ لینزه سه. لینزه سیوم کلانکنیش با چند برابر است؟ با 4 برابر است. خیر در مسافت چند سانتی متر؟ 5 سانتی متر. یعنی که دهش باید با چند برابر شد؟ با 5 سانتی متر برابر شد. از روی همین نشاده میگه که او در کدام مسافت از لینز تصویر предмет رو مشاهده میکنه. یعنی که همین اف خوردش میگه با چند برابر میشه. ما چیکار میکنیم؟ از روی فرمول کلانکنی f تقسیم d
мо бояд чиро маълум кунем? F-ро маълум кунем. F-ро агар ёбем G зарби D, G зарби D кунем агар, G ба чанд баробар аст? Ба 4, D ба 5. 4 зарби 5 мешавад чанд? 20 сантиметр. яъне ки ҷавоби баровардаи мо низ мегӯяд ки бо чанд баробар? Бо сантиметр баробар. ҷавоб чанд мешавад? 20 сантиметр. мисоли 180 барои шумо мустақилона мешавад, чунки аши хурд ҳаст. Масалан, ҳамон формулаи калонкунии линза ҳамашон ина F тақсими D ё ин ки кор мешавад, ё ин ки аши калон тақсими аши хурд. Масалан, дар ин мисоли буда шумо бояд чиро маълум кунед? Аши калонро маълум кунед. хайр, давомаш. андозаи хати предмет. мисол ҳамашон доир ба формаи калонкунӣ ҳастанд. чиро гуфта будем? формаи калонкунӣ як бояд такрор мекунем. G баробар F тақсими D ё ин ки чи H калон тақсими H хурд. ҳамашон аз рӯи ҳамин формула кор мешаванд. ҳамаи мисолҳо аз рӯи ҳамин формула кор мешаванд. хайр, мисоли 184, 85 низ аз рӯи ҳамин формула кор мешаванд. 187 низ аз рӯи ҳамон. фақат яктон навро, яъне ки инҳо барои шумо мустақилона мешавад. 186 бо ягар кор мекунем, яъне ки калонкунии телескопро муайян кунем. мегӯяд ки масофаи конии объектив, мегӯяд ки F объектив баробар аст ба 30 метр ва мегӯяд ки масофаи конунии окуляри он F окуляр ба чанд баробар аст? Ба 0,2 метр баробар аст. аз рӯи ҳамин нишонот мегӯяд ки чиро маълум кунед? Калонкунии телескопро маълум кунед. калонкунии телескоп формула дорад. G баробар F объектив тақсими F окуляр. F объектив ба чанд баробар буд? Ба 30 ом, ба 30 метр ва F окуляр ба чанд? Ба 0,2. 0 агар хат занем боло, 300 тақсими 2 чандро медиҳад? 150 маротиба, яъне ки ҷавоб чанд мебарад? 150. хайр, мисоли 187 барои шумо мустақилона мешавад. хайр, мисоли 188 доир ба ин кор карда будем, яъне ки ҳамаш доир ба формаи калонкунӣ. 189 сар мекунем кор карданро. ин барои шумо мустақилона мешавад. қувваи оптикии линзаи айнаки одами дурбин 5 диоптр аст. масофаи конунии линзаи айнакро муайян кунед. ҷавобро бо чи? Бо сантиметр нависед. яъне ки мо бояд чиро маълум кунем? масофаи конунӣ формула дорад 1 тақсими D, 1 тақсими масофаи конунии он 5 диоптр тақсими 5 кунем 0,2 метр мешавад. лекин ҷавобро бо чи мепурсад? Бо сантиметр. яъне ки мо ҳамин ҷавобро бояд бо сантиметр гардонем. зарби 100 кунем агар, ҷавоб мешавад чанд? 20 сантиметр мешавад. яъне ки ҷавобмон чанд шуд? 20 сантиметр шуд. 190 фақат ки бояд шумо аз ҳамин формула чиро ёбед? қувваи оптикиро ёбед. D баробар 1 тақсими F, 1 тақсими 0,25 кунем агар, ҷавоб мешавад чанд диоптрия? 4 диоптрия. яъне ки қувваи оптикии мо ба чанд баробар шуд? Ба 4 диоптрия баробар шуд. хайр, калонкунии пурбинро ёбед ки масофаи конунии он 0,25. масофаи биниш беҳтарин 0,25 метр аст. калонкунии пурбин формула доштем. G баробар 0,25 тақсими F. 0,25ро агар тақсим кунем ба масофаи конунӣ, яъне масофаи конунӣ ба чанд баробар буд? Ба 0,125. хайр, 3 агар пеш барем, дар инҷо 3,250 тақсими 125 чанд мешавад? 2 метр. яъне калонкунӣ ба чанд баробар аст? Ба 2 баробар мебошад. хайр, 192 масофаи конунии пурбинро ёбед ки калонкуниаш ба чанд? Ба 5 баробар мешавад. масофаи биниш беҳтарин ба 0,25 метр баробар аст. ҷавобро мегӯяд бо чи нависед? Бо сантиметр нависед. яъне ки аз формулаи пешина мо бояд чиро маълум кунем? масофаи кониро 0,25 тақсими G, яъне ки калонкунӣ. 0,25ро агар мо тақсим кунем ба чанд? Ба 5, ҷавоб мешавад чанд? ҷавоб мешавад 0,5 метр. ҷавоби баровардаи мо ҳозир ба чи баромад? Бо метр баромад. лекин дар ҷавоби мепурсад бо чи нависед? Бо сантиметр. ҷавоби баровардаро агар зарби 100 кунем, яъне ки ҷавоб бо чи мебарояд? Бо сантиметр мебарояд. ҷавоб 5 сантиметр. хайр, аз рӯи додаҳои ҷадвал басомади фотони афканишшуди дидашавандаро ёбед. ҷавобро бо чи? Бо тераҳерц нависед. хайр, бинед, дар ин ҷо мо бояд ҷавобро бо чи нависем? Бо тераҳерц нависем. дар шарти масъала суръат ҳаст, дарозӣ ҳаст, чиро бояд басомадро бояд мо маълум кунем. формаи суръати мавҷ лямда зарби ню. агар мо аз ин ҷо басомадро ёбем, лямда поён меравад, суръат дар боло. хайр, дар шарти масъала мепурсад ки афканишоти дидашавандаро чиро мегӯяд? Афканишоти дидашаванда, яъне ки дидашавандаро мо агар бинем, яъне ки соҳаи бинишро дар ин ҷо дарозӣ баробар аст ба 500 нанометр. нанометрро низ бахтир бояд гирем. суръат ба чанд? суръати рӯшноӣ. хайр, суръати рӯшноӣ баробар аст ба 3 зарби 10 дараҷаи 8 тақсими дарозӣ ба чанд баробар аст? Ба 500 нанометр. яъне ки тақсими 500 зарби 10 дараҷаи минуси 9. хайр, ҷавобро дар охир гуфтааст бо чи ишора кунем? Бо тераҳерц. мо дар ин ҷо чӣ кор мекунем? яъне ки 2 та 0-ро метавонем ки бо минуси 9 ҳисор кунем. минуси 7 монад.
3 тақсими 5 медиҳад 0,6 зарби 10 дараҷаи минус 7 агар боло бирем чанд мешавад? Мешавад 15. Хай 10 дараҷаи 15. ҷавоби баровардаи мо бо ҳерц баромад, лекин ин ҷавобро мо бояд бо чӣ ишора кунем? Ҷавобро мо бояд ишора кунем бо тераҳерц. Хайр, бояд мо ҳамин 15-ро чанд тонро кам кунем ки ба 12 баробар шавад, яъне ки ҳамин пешванди тера ба чанд баробар буд? Ба 10 дараҷаи 12 баробар буд. Хайр, мегирем 3-0 ин тараф мепартем, яъне ки инро шо мекунем 600, 0,6ро мекунем 600 ва дараҷао мешавад чанд? Дараҷа мешавад 12. Ба ҳамин хотир ҷавоб меборад чанд? 600 тераҳерц. хайр, мисоли 194. дар 194 мегӯяд ки аз рӯи додҳои ҷадвал дарозии мавҷи фотонро ёбед. Бояд мо чиро маълум кунем? Дарозии мавҷро маълум кунем. хайр, барои дарозиро маълум кардан мегӯяд ки афканишот дидашаванда афканишоташ 3 зарби 10 дараҷаи 8 ва басомадаш 6 зарби 10 дараҷаи 14 мешавад. мисли мисоли пештара кор кардем, барои шумо мешавад мустақилона, яъне ки аз мисоли пештара бояд шумо чиро маълум кунед? Дар ҳамин ҷо бояд шумо дарозиро маълум кунед. аз рӯи додҳои ҷадвал суръати фотони афканишот дидашавандаро ёбед. ҷавобро бо чӣ? Бо мегаметр сония ифода кунед. хайр, барои мисолро кор кардан мо бояд дар ҳамин ҷо чикор кунем? Суръатро бояд ёбем. формулаи суръати мавҷ яъне ки 3 баробар лямда зарби ню. хайр, соҳаи дидашаванда мегӯяд соҳаи дидашаванда дарозиаш ба чанд? Ба 500 нанометр баробар аст. яъне ки дар ҳамин ҷо мо бояд аҳамият диҳем ки воҳид дарозӣ бо чӣ? Бо нанометр доштааст. яъне ки басомад ба чанд? Ба 6 зарби 10 дараҷаи 14 баробар мешавад. хайр, дарозӣ баробар буд ба 500 зарби 10 дараҷаи минуси 9 ва басомад 6 зарби 10 дараҷаи 14. хайр, 500ро агар мо зарби 6 кунем ҷавоб мешавад 3000 зарби 10 дараҷаи аз 14 агар 9ро гирем чанд мешавад? Мешавад 5. ҷавоби мо баромад бо метр сония, лекин дар шарти масъала мегӯяд ки бо чӣ? Бо мегаметр сония ифода кунед. яъне ки дар ҳамин ҷо мо ҷавобро бо чӣ? Бо мегаметр сония бояд нависем. хайр, барое ки мо дар ҳамин ҷо бо мега ишора кунем, мо бояд донем ки ҳамин пешванди мега 10 дараҷаи чанд буд? 10 дараҷаи 6. хайр, я 0ро агар мо хат занем, ин чанд мешавад? 10 дараҷаи 6 мешавад. ба ҳамин хотир ҷавоб меборад 300 мегаметр тақсими сония. хайр, давоми мисолҳо. аз формулаи зерин, яъне ки басомади ҳудуди афканишотро муайян кунед ки ҳангоми он дар сатҳи сезӣ фотоэффект мушоҳида мешавад. доимии планкро 4 зарби дараҷаи минус 15 электронволт зарби сония ва кори бароварди электронҳо 2 электронволт аст. хайр, мо бояд чиро маълум кунем? Басомадро маълум кунем. кори баровард баробар аст ба h ню, яъне ки мо аз ҳамин ҷо чиро маълум кунем? Басомадро. басомадро агар ёбем, доимии планк поён меравад, кори баровард дар боло. хайр, кори баровард ба чанд баробар аст? кори баровард баробар аст ба 2 электронволт тақсими h ба чанд баробар аст? Ба 4 зарби 10 дараҷаи минуси 15. 2 бо 4 агар ихтисор шавад, мешавад 0,5 зарби 10 дараҷаи минус 15ро агар боло барем чӣ мешавад? Плюс 15. хайр, ҷавобро не ки дар шарти масъала мегӯяд ки бо чӣ? Бо тераҳерц ифода кунед. барое ки ҷавобро бо тераҳерц ифода кунем, мо чикор мекунем? ҳамин адади бударо 3 виргул тарафи пеш мебарем. яъне ки агар мо 15ро хорем ки 10 дараҷаи 12 кунем, 3 виргул бояд адади пешбударо чикор кунем? Зиёд кунем. яъне ки мешавад 500 зарби 10 дараҷаи 12 ҳерц, ки ин баробар аст ба чанд? Ба 500 тераҳерц. хайр, ҷавоб 500 тераҳерц. 197 савол. ҳангоми афканишоти платина электронҳо аз сатҳи он бо энергияи кинетикии максималии 19 электронволт канда мешавад. агар кори бароварди электронҳо аз платина ба 5 электронволт баробар бошад, энергияи афканишот чӣ қадар мешавад? хайр, мисолро кор мекунем аз рӯи формулаи, яъне ки модуле ки аз тарафи Эйнштейн пешниҳод шудааст. хайр, энергияи афканишот ё ки энергияи рӯшноӣ баробар аст ба суммаи кори баровард ва энергияи чӣ? Энергияи кинетикӣ. хайр, дар шарти масъала мепурсад ки энергияи афканишотро маълум кунед. яъне ки мо аз ҳамин ҷо бояд шарти масъала кори баровард ҳаст 5 ҷамъи 19, ҷавоб мешавад чанд? 24 электрон волт. яъне ки ҷавоб чанд мешавад? 24 электрон волт. хайр, 198 савол. электронҳо дар гирди ядрои атом аз рӯи мадорҳои муайяне давр мезананд. миқдори зиёдтарини электронҳоро муайян кунед ки дар қабати электронҳои дуюм, яъне ки n баробари 2 ғунҷида метавонад. хайр, мисолро кор мекунем аз рӯи формулаи адади электронҳо, яъне ки аз рӯи қабат мо маълум мекунем чиро? Адади электронҳоро. n баробари 2 зарби n дар квадрат. 2 зарби n ба чанд баробар аст? Ба 2 баробар аст. хайр, 2 зарби 4 мешавад 8. ин маъно медорад ки дар қабати дуюм, яъне ки чанд қадар электрон ғунҷида метавонад? 8 электрон. 199 савол. шумораи электронҳои таркиби атоми гелий аз шумораи электронҳои таркиби атоми гидроген чанд маротиба зиёдтар мешавад? яъне ки электрон, яъне ки ҳамин рақами тартибие ки элемент дошт, ҳамин 2 ба чӣ баробар буд? Ба рақами протон ба рақами электрон баробар буд. дар ин ҷо таркиби атоми гидроген меояд. дар ин ҷо 1 аст. яъне ки ҳамин 2
از یک چند مرتبه فرق میکند؟ 2 مرتبه فرق میکند. به همین خاطر جواب میشود چند؟ جواب میشود 2. خیر، масаи атоми нейтрали алфа-зарра аз масаи атоми нейтрали проти чанд маротиба зиёдтар аст? ҷавобро дар шакли адад нависед. خیر میگوید که масса، یعنی که масса در بالا بود، الیمنت چگونه اشاره میشد؟ یعنی که دلخواه الیمنت ا رو در ریاکسیون یادرویی در بالا می‌نویسیم و پروتون، الکترون مثلا رقم ترتیبی رو در جا می‌نویسیم در پایین می‌نویسیم. масса میگوید از масаи проти چند مرتبه فرق میکند؟ یعنی در همین جا масааш از масаи проти چند مرتبه فرق میکند؟ 4 مرتبه. خیر، چند پروتون رو در ریاکسیون ترمویادرویی با هم باید پیوست نمود تا که دیتری پوزیترون و نیوترون حاصل شود. یعنی که از روی فرمولهای ریاکسیون یادرویی اگر ما کار کنیم میگه چند پروتون رو باید اگر پیوست کنیم. پیش از ریاکسیون ما باید یک تا پروتون بنویسیم و بعد از ریاکسیون میگه که تا که دیتری یکم باید چی باشد؟ دیتری باشد، پوزیترون و چی نیوترون حاصل شود. نیوترون ما در اینجا به نظر نگیریم میشد چون که масса نیست و ضررش رو با 0 حساب میکنیم. خیر، مثال رو از روی قانون بقای масса کار میکنیم، یعنی که بالا در هر دو طرف باید برابر باشد، پایان نیز به چی؟ به گشت برابر باشد. در بالا بینیم اگر سوما به چند برابر است؟ به 2 برابر است. در پایان نیز به چند؟ به 2 برابر است. لیکن در اینجا هر دو یک است. به همین خاطر ما باید چند تا پروتون داشته باشیم؟ 2 تا پروتون داشته باشیم. 2 پروتون که شود بالا پایان چی میشود؟ دو تاگی میشود و قانون بقای масса ما نیز درست میشود. خیر، دویم سوال، هنگام از یک اتم الیمنت خارج شدن پروتون رقم ترتیبی این الیمنت چند وایت کم میشود؟ خیر، مثال رقم ترتیبی میگوید، یعنی که رقم ترتیبی در کجا است؟ در پایان است. رقم ترتیبی چگونه عوض میشود؟ یعنی که باید همین الیمنت از خودش چی خارج کند؟ پروتون خارج کند. برای مثال فهمیدن ما دلخواه الیمنت رو اگر گیریم، فرض کنیم ما در همین جا داریم یگان تا الیمنت کربن، یعنی تا الیمنت کربن داریم. ما از همین الیمنت کربن خارج کردیم یک تا پروتون رو خارج کردیم. در همین جا میگوید که رقم ترتیبی الیمنت چند واحد کم میشود. برای فهمیدن ما چیکار میکنیم؟ خیر، از همین جا اگر 6 یک گیریم میشود 5، در اینجا 12. یعنی که الیمنت که در همین جا حاصل میشود رقم ترتیبش با چند بار میشود؟ با 5 بار میشود. اول 6 بود بعد 5 شد، یعنی که چند واحد کم شده است؟ یک واحد کم شده است. دوستان رقم ترتیبی الیمنت خیلی هنگامی الفا کاهش چند واحد کم میشود؟ خیر، اینو همین گونه گفتم میتونیم، یعنی که الفا کاهش الفا ذره این کدام ذره بود؟ این گلی بود. رقم ترتیبی میگه، رقم ترتیبی در جای شما شد در پایان، یعنی که میگه چند واحد کم میشود، در پایان چند است؟ رقم 2 است. به همین خاطر گفتم میتونیم که چند واحد؟ 2 واحد کم میشود. دوستان چهارم، هنگام از یادروی اتمی الیمنت خارج شدن نیوترون масаи اتمی الیمنت چند واحد کم میشود؟ میگه چی؟ عددی مساوی. масаи اتمی که میگه چی؟ عددی مساوی، یعنی که عددی مساوی، یعنی که масаи نسبی اتمی در جای شما شد در بالا اشاره میشد. در بالا نیوترون یک دارد، یعنی که از الیمنت اگر ما خارج کنیم یک نیوترون رو چند واحد کم شده است؟ یک واحد کم شده است. سوال پنجم، اگر از یادروی اتمی الیمنت 2 پروتون خارج شود масаи اتمی الیمنت چند واحد کم شود؟ یعنی که 2 تا پروتون میگوید اگر پروتون همین خیل 1 و 1 باشد ما در اینجا 2 تا پروتون رو باید خارج کنیم. بالانش چند میشود؟ 2 میشود. یعنی که از بالا 2 تا باید ما چند کنیم؟ کم کنیم. با همین خاطر 2 تا پروتون که گوید جواب چند؟ 2 واحد کم میشود. دوستان ششم، اگر از ترکیب یادروی اتمی الیمنت الفا ذره خارج شود масаи اتمی الیمنت چند واحد کم میشود؟ یعنی که مثالی که پیشتر ما کار کردیم در مثال 203 میگفت که رقم ترتیبی ما پایانی الفا ذره رو به نظر گرفتیم و در مثال زینی چی میگوید که масаи اتمی الیمنت میگوید. масаи اتمی یعنی که масаи اتمی در بالا اشاره میشود، در بالا گلی 4 دارد، یعنی که هنگام خارج شدن الفا ذره چند واحد کم میشود؟ 4 واحد کم میشود. دوستان هفتم، شماره نیوترون های ترکیب یادروی اتمی تریتی از شماره پروتون های یادروی آن چند مرتبه زیادتر است؟ خیلی میگوید که شماره نیوترون ها، برای نیوترون ها یافتن ما فرم داشتیم نیوترون برابر масаи نسبی اتمی طرح پروتون. از 3 اگر 1 رو گیریم نیوترون هایش به 2 برابر است، در شرط مثلا ما گفتم میتونیم که در همینجا پروتونش به چند برابر است؟ به 1 برابر است. یعنی گفتم میتونیم که همین نیوترون هایش از پروتون هایش چند مرتبه زیادترن؟ 2 مرتبه زیادترن. دوستان هشتم، اگر از یادروی اتمی ردی الفا ذره جدا شود الیمنت حاصل شده صاحب چند پروتون خواهد داشت؟ یعنی که ما باید از همین ردی، از الیمنت ردی 226 و 88 یک تا الفا ذره رو خارج کنیم. یک تا الفا ذره رو چیکار کنیم؟ خارج کنیم. الیمنت حاصل شده میگوید صاحب چند پروتون خواهد داشت. خیلی پروتون رو چگونه حساب میکنیم؟ یعنی که از همین 88 اگر 2 تا رو کم کنیم چند میشود؟ 86 میشود و در بالا چند؟ از 226 4 رو گیریم 222. خیلی کدام الیمنتی که حاصل شود در همین جا همون صاحب چند تا پروتون شده است؟ 86 تا. با این خاطر جواب ما چند میشود؟ 86 تا پروتون. 209، اگر از یادروی اتمی ردی
протон ҷудо шавад, элементи ҳосилшуда соҳиби чанд протон хоҳад дошт? яъне ки ана гуфта метавонем ки агар ҳамин ҷо як бошад, мо агар аз ҳамин элемент якро хориҷ кунем, яке якро тарк кунем, ҳамин 88 чанд мешавад? 87 мешавад. яъне ки гуфта метавонем ки ҷавоб чанд? 87. 210. агар аз ядрои атоми уран алфазара ҷудо шавад, элементи ҳосилшудаш соҳиби чанд протон хоҳад дошт? яъне ки боз мисли пештара, мисоле ки пештара кор кардем, бояд мо аз ҳамин элемент алфазараро хориҷ кунем ва маълум кунем ки чанд то протон, ҳамон элементи ҳосилшуда дар натиҷаи реаксия ядроӣ соҳиби чанд то протон аст. хай протон дар таг ишора мешуд, яъне ки аз 92 мо 2 ро гирем, дар ҷавоб чанд меборад? 90 меборад, яъне ки соҳиби 90 то протон мешавад. хай мисоли дигар, аз рӯи додаҳои ҷадвал суръати фотони афканишо дидашавандаро ёбед, ҷавобро бо мегаметр сония нависед. бинед, дар ин ҷо мегӯяд соҳаи дидашаванда хай энергия додааст ва чи дар шарти масъала ва масса додааст. мегӯяд чиро маълум кунед? Суръати фотонро маълум кунед. мо барои суръати фотонро маълум кардан аз рӯи формулае ки Эйнштейн пешниҳод карда буд, яъне ки формула Эйнштейн энергия баробари mc квадрат, мо бояд чиро маълум кунем? Суръатро маълум кунем. хай дар ин ҷо агар мо суръатро маълум кунем, масса поён меравад, энергия дар було. хай агар дар реша гирем, хай решаи энергия баробарда ба чанд баробар? 396 зарби 10 дараҷаи минуси 19 тақсими масса ба чанд баробар аст? Масса ба 4 зарби 10 дараҷаи минуси 36. хай 396 тақсим 4 кунем, агар мешавад 0,9 зарби 10 дараҷаи аз 36 агар 19-ро гирем мешавад чанд? 17. хай дар ҳамин даруни реша агар мо 0-ро хат занем, яъне ки якто зиёд кунем, инро якто кам мекунем, дараҷа 16 мешавад. яъне ки мо агар аз реша барорем, решаи 9 худаш мешавад 3 ва решаи дараҷаи 16 чанд? 8. ҷавоб бароварда мо 3 зарби 10 дараҷаи 8 метр сония баромад, лекин дар шарти масъала чӣ мегӯяд? Мегӯяд ки ҷавобро чӣ нависед? Бо мегаметр сония нависед. яъне ки мо ҳаминро бояд бо мега ишора кунем. 2 то 0 агар дар ин ҷо нависем, 300 нависем, дараҷаи 6 мешавад, яъне ки ҳамин дараҷаи 6 чиро медиҳад? Мегаро медиҳад. яъне ки 300 мегаметр тақсими сония. хай ташаккур ба диққататон.